فروخی نعمت چون نزنم خوب ترش زنگ میزنم. چه کردی؟ هم تلفن نبردی دادی؟ بردم دادمش. اکرانش سوز بود؟ باید زنگ بزنم کم ببینیم چی گرمش. البته زنگت میزنم. بله. اما چی؟ لوکسر بیا وقتا ما هم گردم. بین؟ چجا زنگ زیسته؟ خیلی پیشرفته. پیشروی هست یعنی؟ کبار داریم چی میگفته باشه؟ الو. اسلام. این بیناموس از بیمارخانه جواب شده آمد. او رو شما تعقیب میکردید؟ مایلش من بسیار گپ زده نمیتوانم. مایلش من با زنگ میزنم به شما. تنجی گروه ای بالی صبر آمده. اوه درست تو بخوره برو ایش میکنی. ببینیم دوام شد. رفتیم. لبای رئیس. فاروق جون در کجا هستی ها؟ نو از کارخونه بر اومدم. من تو رو در پیش یشان انتظارم. Встречайте новые золотые директора Faberlic Таджикистан. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Faberlic, ҳамаи шумо занҳои хонашинро ба кор даъват мекунам. дар командаи ман зиёда аз 2000 нафар занҳои тоҷик кор мекунанд ва беҳтарин маошҳо мегиранд. шуморам яке аз онҳо будан мехоҳед ва зиндагии худро беҳтару хубтар кардан мехоҳед. марҳамат дар номерои ман нависен. занҳои меҳрубон, барои ин корро пеш бурдан маълумоти олӣ доштани шумо шарт нест ва забони русиро ҳам донистан муҳим нест. муҳим он аст ки шумо телефони ба интернет пайваст дошта бошед ва халос. барои номнавис шудан дар компания Faberlic дар командаи ман марҳамат дар рӯи экран WhatsApp нависен. корро сода карда оддӣ карда мефаҳмонем то ба қуллаҳои баланд расидан кӯмак мекунем. ҳозир меоям раис. хуб зуд биё. о салом алейкум раис. фаруқ ҷон сӯз саломатиё хуб ҳама тинҷай? раҳмат шукр. фаруқ ҷон ана ин чиптаи ман намеравам раис ҷон. намеравам. фаруқ саркашӣ накун. ман ягон бор ба ту бадӣ кардам. не намехоҳам рафтан раис ҷон. бовар кунед. ана ин чиптаи ҳавопаймо. ана ин корти ман. дар дохилаш чӣ қадар маблағе ки барои тавбат лозим аст дар дарунаш ҳаст. мо дӯстро барои пул интихоб намекунем. раҳмат раис ҷон. раҳмат. ба ман саломатии ту муҳим аст. пул ёфт мешавад. дӯстам. ташаккур раис. шукр ки шумо ҳастед дар зиндагии мо. хай бачаҷон худата эҳтиёт кун. ҳар куҷое бошӣ соқу саломат бошӣ. раҳмат учаҷон. ҳар куҷое бошӣ худо нигаҳбонат бошад. раҳмат учаҷон. ман бояд равам учаҷон. зеро дар раисам ваъда кардем ҳамин саломатиро бояд табобат кунам учаҷон. иншолло бачаҷон иншолло. бадриддин занг задеста учаҷон. як дақиқа. лабай бадриддин. ман наметавонам додар. ман барое ки москва рафтанӣ ҳастам. имрӯз иншоаллоҳ меравам. не додар ташвиш нашав. ҷои ташвишшавӣ нестай. ман худам ҳал мекунам. беҳуда вақт сарф накун. хай худо нигаҳат дорад. майлаш хуб. расидам ҳатман дар ту занг мезанам. хуб худо нигаҳбон бошад. майли бадриддин ҷон. худо нигаҳбон бошад. худатро эҳтиёт кун. хуб. бадриддин аюча як дӯстам. худо нигаҳбон бошад дӯстотам бачаҷон. раҳмат учаҷон. раҳмат. о ман бинам кӣ бошад уча? о раис ина ҳозир меоям. як дақиқа раис ҷон. ҳозир меоям.
хуб, як дақиқа. Уча, ҷони ман уча бояд равам. Раис омадагӣ ҳастанд. аз рӯи одоб нест як касро интизор кардан. Хайр бо дуои шумо илоҳи учаҷон. омин. худо нигаҳбонат бошад. роҳи сафед Омин. бачаҷон умрат дароз бошад. сиҳат саломат ба назди ману занат баргардӣ. худованд туи ҳамеша дар паноҳаш нигаҳбон бошад. омин. аллоҳу акбар. ба ҳар гапи мардум бовар накун. ин гапҳо ягон асосе надорад. фаҳмидӣ? хайр. худо рафта начаваду омаданад не. янга ҳозир ҳозир. янга лабай ҳозир. салом алайкум янгаҷон. шумо? ҳа, ман дӯсти Фарух барои вай омадам. шумо бо кадом рӯ омадед ба охир инҷо? вай янга. шумо шарм намедоред? равед аз инҷо. охир як лаҳза чӣ гап бошад? дар ин ҷо чӣ гапе ҳаст? хубтараш надаромаданам хуб аст. бадриддин, коро чӣ хел? шумоне алло акаҷон. Ами дар як ресторан дар администратор монданонам чӣ медестем ака? чанд қа шуди администратор кор кардасти? хеле шид ка ака. меҳнати ҳалол ҳами аст. бале бале. ҳама вақт боло меравӣ, поён намеравӣ. хонагиҳам асозан охи очам биёмар аз хуб асозан. бадриддин, як чизе ман туба гуфтанӣ будум. фурсат нашуд. чӣ бошад ака? гӯш дорам. ина нигоҳ кун. хайр аст охи. ин ҳамин расмҳоро ба ман роҳӣ кардан гӯё ки ҳамсари ман ҳамроҳи кадоми дигар алоқа дорад. не бовар надорам ака. ман ҳам худам дар ҳайратам. кӣ фиристоди расморо ака? инора ҳамун дӯстамон буд ку шодӣ мешиносӣ шодиратоям. як дафъе доштем шодӣ ҳамон роҳӣ кард. лекин ба раис занг задам. модарамро ёфт. ҳодиса тамоман дигар хел аст. дар ин кор нақши асосиро шодӣ бозидан аст. яъне ҳамин корҳоро шодӣ карда истодааст. модари маро аз хона бароварда ба девонахона бурданд. мо ба раис занг задем. раис ӯро гирифтагӣ аст. бадриддин, набе ака. мо бояд ягон кас хабар надошта бошад ба тоҷикистон баргардем. хуб хуб ака. ҳамин рӯз мо бояд ба тоҷикистон баргардем. тамом ака. имкон бошад вай чӣ ака? ман ҳал мекунам худо. чиптаи вайша ҳал мекунам ака. ман парво накунӣ. худи ҳамин рӯз мерем ака? ҳамин рӯз рафтан дар кор аст. тамом ака, мерем имрӯз. хайр, паси кор шава агар имкон бошад то бегаи ман аз доктор
ба пурравӣ озод мешавам, баъд аз он ба Тоҷикистон бармегардем. Лекин шарт ҳамин аст. Ягон кас бояд дарак надошта бошад. Дар он ҷо танҳо раис ва модарам дарак дорам. Мо бармегардем. Дигар ягон кас бояд дарак надошта бошад. Фаҳмо ака. Хуб аст, паси кор шав Бадриддин. Биё, биё, ҳеҷ кас нест, биё. ҷоне тиризаро пӯшам, боз ягон кас набинад. ҳама либосҳоятонро расво кардед ку? ёрамо мара даста. медонӣ матра чӣ хел ёд кардам? медонӣ матра чӣ қа ёд кардам? раҳмат. ёд кардам ки шумо ҳам мисли он номард маро фиреб надиҳед. метарсам. эй, ти хеле фикр накун. медонӣ ту офтоби маӣ, ман бошум офтобпарастита. ҳар боре ки ту ба ҳар тараф шитобӣ, ман бошум ба ту назар мекунам. рост мегӯед? дилноза очаҷон, чӣ гап аст? ҳеҷ не. ин чӣ шармандагист? ҳеҷ не. ту шарма намедонӣ? чӣ хел шумо дар ҳаққи писари ман хиёнат кардед? ман туро ба ҷои фарзанди худ қабул кардам. курнамак нону намаки маро хӯрда дар намакдони ман туф кардӣ. ту шарм надоштӣ? чӣ хел ба дӯсти худат хиёнат кардӣ? очаҷон, чӣ хел хиёнат? ман ягон хиёнат накардам. ту чӣ мусичаи бегуноҳ? не холаҷон, шумо очаҷон, хато фикр мекунед. ман ягон хел хиёнат накардам. фақат фаҳмидам ки аҳволи шумо бад шудааст ва хабаргирии шумо омадам. ҳоли ман бад шудааст? ҳоли маро ту бад кардӣ. ту чӣ мусичаи бегуноҳ? не холаҷон, охир гуфти Фаррух хаб кун. гуфти Фаррух ба ман хиёнат кард. ту ба Фаррух хиёнат кардӣ ку? очаҷон, шумо маро хато фаҳмидед. барои табобати фарзанд рафт. ту бошӣ бо ин лаънати дар хона ишқварзӣ мекунӣ. шарм аст, намедонӣ? бовар кунед, хатост. дар падари ҳардуятон лаънат. курнамакҳо. ман ин хел намемонам. очаҷон, фаҳмидагир ҳардуи ту. очаҷон, фаҳмидагир ҳардуи ту. очаҷон. акнун ман ба онҳо чӣ ҷавоб медиҳам? гӯш кун. ту инро фикр накун. ҳамаш хуб мешавад. ту ба ман бовар кун, хуб? ба ман бовар кун. салом раис. лабай Фаррухҷон. раис, бовар кунед, ман хела пули шуморо харҷ кардам. Фаррух, о ту шиёри байни моро гум кардӣ, а? мо гуфтем ку дӯстро барои пул интихоб намекунем. агар имкон бошад аз ҳоли хонаамон хабар гиред раисҷон. масъалаи хонаро ташвиш накаш. ман ки дорам аз хона дар ташвишам. хонаи шумо хонаи мост. тамом. ман дигар ин гапро нашунавам. ман ба хона фикри хонаро накун. фикри хонаро накун. ман ҳастам. ту фақат дар фикри саломатият бош. ҳатман. фаҳмо. ман ба хона меравам. майлаш хуб. чӣ? инҷа чӣ гап шуда истодааст? олоист? мефаҳмам. медонӣ чӣ ҷон? ин кампири хиштомон интаҳои кори мо дарак ёфтагиай? ё оқибат коре мекуна ки ба сари мо бало меёра. ҳамира як коре карда
кампири хиштаман тай ба ин бурдан дар куре. Хел, ба гуфти шумо чӣ гуна? Ози. Nei дорура. Камтарак стаконда об гирифта луқонда метиш ба ҳамин кор тамом. Ман метарсаму, аммо дигар илоҷ надорем. Натарс. ҳамаш хуб мешава. Хай. Майлаш, хай. Мамирам. Шодиҷон, кани ман бинам ягон кас нест? Ҳозир. Ҳеҷ кас нест? Не, ҳеҷ кас набудааст. Рав. Хай ҷон ман, хай. Эҳтиёт кун. Янгам меофта бошам, бо чешнае ки бо чера. Янгай люкс. О янгай люкс. Янга? О янга. Люкс? Лабай. Биёйҷа? Сози янга тинҷи хуби нағзи. Инаи телефона қати сумо рӯй кард, не киши экранаш соза янгаҷон ира баги. Инаи сумора не акай шоди рӯй кард. О янгаҷон. Майлаш, хайр ман ба занг хуб мезанам. эҳтиёт кардам. Майли, бесам майли хайр. Майлаш, хайр. Майли. Xolajon, ин дору ба саломатиятон фоидаи зиёд дорад. дӯстон ва бародароне ки дар Москов танҳо қарор доред, ин хабар барои шумо ҳастад. Шумо ҳама намуди молу маҳсулотатонро метавонед ки ба ҳар гӯшаи канори Тоҷикистон, аз он ҷумла шаҳри Душанбе, шаҳри Қоруған, шаҳри Кӯлоб, Мӯминобод, Ваҳдат ва Восеъ бевосита равона созед. Аз ин хотир барои шумо кӯмак мекунад Ҳоҷи Аҳтам. бе ягон камбудӣ, бе ягон нуқсон молу маҳсулоти шуморо интиқол дода метавонад. Рақамҳои дар зер буда ба Ҳоҷи Аҳтам вобастагӣ доранд. дарҳол занг занед, мушкилии худро ҳал созед. анно гуфта намонем ки рӯзи шанбе ва душанбе Ҳоҷи Аҳтам ба роҳ мебарояд. аз ин хотир дер накунед, маҳсулоти худро дарҳол ба рақамҳои дар зер буда занг зада супоред. худо нигаҳбон.